بخه صادق بخه صادق بخه صادق بیچاره خود ترسید من خزم مگه چی پای خه مگه صادق ریدیه ریدیه مگه زنکه زنکه همیشه خود مگه یک акула. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Як қисси семейни дига баҳри шумо пешниҳод мекунем. Зану шу постелда меха постелда истироҳат карда хованд. Ё ҳисишав мардак صادق بخه صادق بخه صادق بخه صادق بیچاره خود ترسید من خزم مگه چی پای خه مگه صادق ریدیه ریدیه مگه زنکه زنکه همیشه خود مگه یک акула همه خه گزیده است ما همه خه گزیده است ما زنک یک کالش مجمونه میگم من میشنم جای تو مردک داونو میمردم مردک از دوگش سر شب میخپه اینا خه نگاه میکنه خانه رو بوی گه لغت کده چی میگه آخی من مردکم کو. ای анекдотои свежи соли нави мемона. Зану шу секс кадеся секс. Хай секс хеле айбишни секс рафта сай постелда я лаҳзае мешу рус мекуна. На пеш рафта метавона на пас. Занг мезанам больница. Салом алейкум доктор. Бахшиш дар ин ҳолати шаб мо шуморо тафтиш медиҳем. Инам хеле ҳодиса рӯй дода. Ман хати зана хонадорӣ кардам, рус кардам. Ман на гирифта метавонам, на пеш рафта метавонам. Мебахшед, гуфта шумо куҷода зиндагӣ мекунед? Гуфта инами улица Пролетарский да. Хай дури бад набуда, ягон мошини скори нестай. Намеши ки як блокада оста-оста ҳамахутон биёем. Хай невихни положение мардак ризо мешава. Мардак ризо мешава, мехез я одеяло мегира, ҳар чора мехез, мехез аз зунашон ачоқ кадаги одеяло гиршон мепечонанд. Ана хана хана дақ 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 тарафи больница рафтан, заибат мешан. Чанд бор одеяло ай тарафи арқи мардак меғалта, занак мекаша, мардак мекаша. Занак тарафи мардак чӣ мега? Ма туро нагуфтам биё рак кум кунем. Ҳоли қоти давно расида будем. صبح بخیر. یا پیغام اینو شیر محمد یوون. مردک نگاه میکنه زندگی نرسته طرف زنش میگه من میرم یگان business میکشم ده. میخز یگان غریبی میره کجا میره یا 7 ماه 8 ماه به نام و نشان گم یگان خیر درک خبر نیسته. با که پیدا میشه زنگ میزنه خونهش. زنش میگه میپرسه چیکار کردی آخه قدر وقت کجا ده بدی؟ میگه یا business کشودم. چه خیلی business کشودی؟ فقط زنک турсук мефурӯхтум матрас. Хай бизнеси калонам набуд, ами турсук мефурӯхтум матрас. Я $400 кор кардам. Я гуфта худо бизин дар ҳами 8 моҳ. Дар ҳами 8 моҳ $400 кор кардӣ. Худо бигирад ту бизнеси турсук фурӯш матрас фурӯш. Ин ҳами ма дар ин ҳами як матраси қоқ бе турсук $5000 кор кардам. Шариат зинда хез бигард биё.